Ассалому алейкум дӯстони азиз, соза нағзен саломатиё хубай. Ина наворе ки шумо интизор буден, духтарако италиянкои новинка омадагай. Марҳамат то охири навора тамошо кунен. Ҳами хе гилои хушрӯмадай ба чанд гилое ки духтаракои мо пирсида буданд набудак ва ёям омадагай. Марҳамат метавонен дархост кунен. Мо доставка дорем, фақат рақамо ҳаст дар рӯи экран. илтимос хоҳарои азиз, сурат напирсед. Инами наворда оиста оиста ман нишон метиҳам. Аз рӯи ҳамин скриншот карда партоян дар авакак шумода доставка мекунанд. Доставщик ваяйза накай бо дили пур дархост кунед. Аз ин дута ранг омадая. Бинен чӣ хушрӯй итальянкаи бенигин беҳад хушрӯй киртада сабукай я намуд материалш роҳатай духтаро. Як либосаш 150 сомон. Мана сиёшам хушрӯ, савзшам хушрӯ. ҳозир иҷа гилои аҷоибот фас. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Faberlic, оиладор соҳиби 3 фарзанд. айни ҳол худро яке аз беҳтарин хушбахттарин зани тоҷик мешуморам. Ман 2 сол пеш дар компания Faberlic кор ва фаъолиятро оғоз кардам. соҳиби хона ва мошини дилхоҳ шудам. имрӯз бошад кору ройгон ба ҳар як зани тоҷик меомӯзонам. кадоме ки дар командаи ман муваффақ мешавад ва ба қуллаҳои баланд мерасад, аз номи ман тӯҳфаҳои қиматбаҳо дода мешавад. ман дар компания Faberlic дар муддати 2 сол зиёда аз 6 чек ба даст овардам ва соҳиби бисёр ифтихорномаҳо шудаам. барои дар ин компания муваффақ шудан маълумоти олӣ лозим нест. забони русиро ам донистан шарт нест. занои меҳрубон, марҳамат, кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад, дар васайти ман нависен, якҷоя кор мекунем ва муваффақ мешавем. И сейчас я вас приглашаю наставника, у которого такие классные люди. Ситора Юсупова, пожалуйста, встречайте. Бриллиантовый директор компании. сон бисёрай ҳамаша тамошо кунед. боварӣ дорум маъқултон мешава. анаи гилам нигоҳ кунед. аз ин якта ранг буд, ҳозир ду ранг омадагай. ҳар душам рангои хушрӯвай. мана евростил бисёриё пирсида буданд. мана нигоҳ кунед чӣ хушрӯвай киртада аҷоиб меброяд. необычный да. анаи дигар рангаш мана кадомеш дар корайтона ҳами скриншот кунед, равон кунед. дар авакак шумода равон мекунанд. нигоҳ кунед чӣ хушрӯ итальянкаи тоза оригинал беҳад сифати хуб. касе дар корай скриншот карда равон кунед. ана бад эҷада бо чанд гили дигам омадагай новинка. ира бинен чӣ гили фасона. и платьядам хушрӯ меброя, киртаи тоҷикидам хушрӯ меброя. ина марҳамат метавонед аз инам дархост кунед. аз ин бо расветка дорад. ана нигоҳ кунед, и рангаш ҳастай, баъд зардаш ҳастай. ҳардушам рангои фасонан духтарако. аз кадомеш ки гирифтанен пушаймон намешавен. ҳардушам хушрӯвай материалои вип меган. инами итальянкояй ҳозир ҳама гирифтестай. кирташам фасонай, хичам аҷоиботай. аз ӯ ранге ки ҳозир нишон додем сабзшам ҳастай духтарако. ина сабзи талхабар каседа дар кор боша. ия ки ҳозир нишон додем ку ина сабзшам ҳастай. ина салатви сабз ва зард. кадомеш ки дар кортон мешава фақат суратча гирифта партоен. мана хулос ҳамаш хушрӯй намиё. ҳамаш итальянкаян духтаро. кадомеша ки мегирен. ана гиле ки шумо пирсидену тамом шудагӣ буд. ина бо омадагиай повторна. марҳамат ҳамада мераса. рулони навай. ина метавонед ҳами скриншот карда равон кунед. қа хушрӯя гилча майдаи фасон. мана духтарако аз ин ягон расветкаи дигашам ҳастай. мана нигоҳ кунед духтарако. я расветкаи дигаш буд, тамом шуд духтарако. ана и гилам хушрӯвай. и гилам гули фасонай. мана хоҳен аз и гирен. мана бинен чӣ фасончаяй аҷоибот. ана и баҳа. ана и фасони бадай духтаро бисёриё гирифта буданд. розиян мана бо омадай духтаро успед кунен беҳад зиёд гирифтагиян. ана баъд аз ин бо коричневиам дорада. ина шоколаднови хоҳен шоколаднови. ана ӯ расветка хоҳен мана ӯ расветкаш ҳастай. беҳад расветкаи фасон доранд. ира бинен хоҳед чӣ хушрӯчаян. ӯра видео кардем. и бо сабзам дорад духтарако. нигоҳ кунед. анаи цветаш бо дига хеле аҳамиятен. тёмной синий анаи цвет. баъд ана сабзаш. сабзшам хушрӯи бадай. ина духтаро хоҳен аз ин гирен. ҳамаш расветкаи фасон. духтарако ира сангдоршам ҳастай. инами кадомеша ки навор гирифтем аз ҳамаш инам хеле сангдор ҳастай. ё сангошон бисёрай духтаро аҳамиятен.
қолаби наздикати задагай ба сангиш зиёдай санги оригиналай 250 сомона сангдоруш. Мана сангдоруш 250 сомон, без сангош бошад 150 сомон. Марамат хоҳишмандо кадомиш ки дар кор мешавад фақат ями скриншот карда равон кунен, мо шумода доставка кунем. Хулас бинен чихе гулакои фасон. Инами гулам хушрувая, аяям бисёр фруктаги будем духтаро, камуш мондагия успет кунен. Мана аҷоиб фасонак ана бад инаи гул хушрувай. Инами гулам чанд касо гирифтан. Марамад расветкаша бинен. Малиновый яй чихели ая расветкаш. Фиолетовый, малиновый, инам хели ай расветкаш, ина гули майда. Аҷоибак. Хулас бо як гули хушруви дига ҳастай анаи гул. И пусти морай, и камондагиай духтарако марҳамат метавонен дархост кунен ира бинени бо қай хушру будай. Аҷоибот ана ази бо инаи расветкаям яй. Ина нигоҳ кунен и гулам новинкаяй тамошобино расветкаша бинен чихе хушрувай. Исолами оранҷвию инам хели ранго беҳад мода шидагай. Ҳама ҳам хели ранг харидистай духтарако. Чи оранҷви, чи инам хели расветко. Ази бо ина тёмно-синишам ҳастай. Ина агар хоҳен тёмно-синиша метавонен ки дархост кунен. Хулас ҳамаш новинка, ҳамаш фасон. Ана гулеки бисёриё пурсидану наёфтан. Ҳозир биромадай склад якчанд либос. Марамат касе успед мекуна аз анаи гул. Мана бинен чихе гули хушрувай, гули хадавояй. Аҷоибот фасон. Анаи гула бинен духтарако чихе гули фасонай. Ҳозир инами цвето модаян. Аҷоиб гули фасон. Хоҳен аз инам дархост кунен. Мана киртада фасони хушру мебиёя. Чихеле мебинен ҳамаш гулои хушрувай, ҳамаш барои шумоя духтарако. Анаира бисёр гирифтан фисташкови цвет. Мана ай пеш анам хеле ай рангиш духтарако. Хоҳен дархост кунен дар ва как бурда мерасонантона қабул кунен доставкара. Мана инаи гула бинен духтарако азиди ранг буд, зардаш тамом шид, ина сирхиш мондагиай якчанд либосаки дига метавонед ази гулам дархост кунен беҳад хушру. Зарча монда, зарчам яди либоси дига мондагиай духтарако. Ина хоҳен аз зардаш, хоҳен аз сирхиш успед ки кунен дархост кунен духтарако кам мондагиян ба назар гирен. Хулас хушруи бадан. Бад ини новинка. Ини гулам хушрувай гулча майда духтарако. Ина гули майдара касе нағз мебина. Аз анами узор омадагиай новинка. Беҳад хушрувай. Ина аз наздик нишонтим. Заминиш коричневию савзи тёмная. Аҷоиб хушру. Хулас дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. Кадомеш ки маъқултон шид. Бори дигар такрор мекунам. Фақат доставка дора. Скриншот карда равон кунен, мо дар ва как шумода доставка кунем. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад. Хайр, саломат бошед.